дархости додситони кулли Русия барои террористӣ эътироф кардани ҳизби наҳсати исломии Тоҷикистон. теъдоди муҳоҷирони кории тоҷик ки ба Русия рафтанд дар як соли охир 2 баробар афзоиш ёфтанд. парвандаи 2 мансабдори заминфурӯш дар ноҳияи дӯстӣ ба суд ирсол шуд. гулзани дедуи тоҷик худойдодзода бо Динамои Брест шартнома имзо кард. Игор Краснов, додситони кулли Русия дар мулоқот бо Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, ки дирӯз 26 июл дар Душанбе баргузор шуд, гуфтааст, додситони кулли Русия ба додгоҳи олии ин кишвар бо дархости террористӣ эътироф шудани ҳизби наҳсати исломии Тоҷикистон муроҷиат кардааст. фаъолияти ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2015 манъ шуд. Аммо бо вуҷуди кӯшишҳои зиёди ҳукумати Тоҷикистон то ҳанӯз ҳеҷ кишваре ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро дар рӯйхати гурӯҳҳои террористӣ қарор надода буд. тавре нашрияи Коммерсант иттилоъ медиҳад, Игор Краснов, ки бо сафари корӣ ба Тоҷикистон омадааст, ба Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, ки додситони кулли Русия баъди баррасии дархости додситони кулли Тоҷикистон дар мавриди террористӣ эътироф намудани баъзе созмонҳо ба додгоҳ муроҷиат кардааст. аз ҷумла хостааст ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар қаламрави Русия террористӣ эътироф шавад. дар ҳамин ҳол Маҳмудҷон Файзраҳмонов, раҳбари департаменти равобити хориҷии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва Паймони миллии Тоҷикистон ба паём гуфт: ҳоло Русия, ки дар инзиво қарор дорад ва ба шарикон ниёзи шадид дорад, ахиран талабҳои пайдарпайи ҳукумати Тоҷикистонро қабул карда истодааст. баъди ҳуҷуми Русия ба Украина ва мавриди инзиво қарор гирифтани ин кишвар дар сатҳи ҷаҳон, Русия ниёзи шадид ба партнёрҳо ва шарикҳо дорад ва ин боис шуд, ки Русия талаботи пайдарпайи ҳукумати Тоҷикистон мабнӣ бар ин ки ҳизби наҳзатро ҳамчун як созмони террористӣ эътироф куна ахиран пазируфт ё дар ҳолати пазируфтан ҳаст ва чуноне ки медонед бе ин ҳам Русия дар қиболи ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва фаъолони тоҷик дар Русия як кишвари амне набуд. даҳҳо, ҳатто метавонем ки бигӯем ки садҳо фаъоли тоҷик аз ҷумла фаъолони ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон аз ин кишвар ба таври ғайриқонунӣ ба Тоҷикистон депорт шуданд ва дар он ҷо ба зиндон ва шиканҷа рӯбарӯ шуданд. аз ин хотир чунон фарқияти зиёде ин масъала намекунад. аммо дар масъалаи ин ки оё дигар кишварҳои собиқ шӯравӣ аз Русия пайравӣ хоҳанд кард ё на, чизи дақиқ гуфта намешавад. аммо як чиз возеҳ аст, ки баъди ҳуҷуми Русия ба Украина ин кишвар Русия дар инзиво қарор дорад ва дар он сатҳе нест, ки дигарҳо аз он пайравӣ кунанд. теъдоди шаҳрвандони Тоҷикистон ки барои муҳоҷирати корӣ умдатан ба Русия мераванд дар як соли ахир 2 баробар афзоиш ёфтааст. таври вазири меҳнат ва шуғли аҳолӣ Ширин Амонзода рӯзи сешанбе дар Душанбе ба хабарнигорон гуфт, дар 6 моҳи соли ҷорӣ 322068 нафар шаҳрвандон ба муҳоҷирати корӣ рафтаанд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ аз 322068 нафар шаҳрвандоне ки ба муҳоҷирати корӣ рафтаанд, 264617 нафарашонро мардон ва 57451 нафарро занон ташкил медиҳанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 2 баробар бештар аст. дар ин муддат 240596 нафар шаҳрвандон аз муҳоҷирати меҳнатӣ ба ватан баргаштанд, ки аз ин шумора 194395 нафарро мардон ва 46201 нафарро занон ташкил медиҳанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 4.5 баробар зиёд мебошад. ҳамчунин дар давраи ҳисоботӣ вуруди 5070 шаҳрванди Тоҷикистон ба қаламрави Федератсияи Русия манъ шудааст.
дар ҳамин ҳол бино ба маълумоти расонаӣ кардаи вазорати корҳои дохилии Русия 2,156,025 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Русия сабти ном шуданд ки 1,774,034 нафарашон барои дарёфти кор ба Русия омаданд. дар 6 моҳи соли 2022 24698 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон иҷозаи иқомати муваққатӣ ва 51463 нафар иҷозаи иқомат гирифтаанд. ду мансабдори заминфурӯш, узви фаъоли ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, кормандони корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ва кумитаи замини ноҳияи дӯстӣ собиқ ҷеликул бо ҷурми заминфурӯшӣ дастгир ва парвандаашон ба додгоҳ супорида шудааст. дар ин бора агенти мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон рӯзи 25 июли соли 2022 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ супорида шудани парвандаи ин ду мансабдор хабар дода навишт ки даврони Мирзохон дар вазифаи мутахассиси пешбари шӯъбаи заминсозии корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи дӯстӣ кор карда, дар асоси маслиҳати пешакӣ бо мутахассиси шартномавии кумитаи замини ноҳияи мазкур Давлатов Умед Ҷумаевич дар ҳолати зерин даст ба содир намудани ҷинояти қаллобӣ задаанд. ҳарду ин мансабдор бо сӯи истифода аз мақоми хизматӣ бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр ва ба даст овардани маблағи муфт барои ҷудо кардан ва ҳуҷҷатгузорӣ намудани қитъаи замини назди ҳавлигӣ аз шаҳрвандон дар якчанд ҳолат маблағи 3500 сомонӣ талаб карда гирифта, ба манфиати онҳо ягон амали муайянеро иҷро накарда ба шаҳрвандон зарари моддӣ расонидаанд. бино ба иттилои маркази матбуотии Динамои Брест, ҳуҷумгари Тоҷикистон Абдулфаттоҳ Худойдодзода бо ин бошгоҳ барои 1.5 сол бо имкони тамдиди 1 соли дигар шартнома баст. ин бозингари 18-солаи тоҷик дар дастаҳои то 17 ва то 19-солаи Тоҷикистон бозӣ кардааст. дар мавсими гузашта Худойдодзода дар ҳайати дастаи Динамои Душанбе аз D2 бозӣ карда бо 24 гол голзани беҳтарини лигаи аввали Тоҷикистон гардид. бояд гуфт ки дар бозӣ бо тими Исфара дар давраи охирини чемпионати гузашта форвард дектрик карда буд.